салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо хонаи заминӣ ва мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бунед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сум аст. инак мошини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Mercedes Sprinter мусофир каш 24 ҷойи нишаст дорад. соли бароиши мошин бошад 2008. сӯзишвориш бошад дизел, яъне саралка. нархаш бошад 127 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин аҳли шанбеша бо хона. ҳуҷҷатош то моҳи май ҳастанд. харидори аниқ бошад. рақамҳои мошин дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар пеши дарвозаи Кӯлоб газ 53. сӯзишвориш бошад газ бензин. нархаш бошад 29 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, деҳаи Пахтообод, участкаи Охунбобо. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарахтони мевадиҳанда ҳаст, об свет доимӣ ҳаст, ремонти миёна дорад. нархаш бошад бо маслиҳат. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ва шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гурхӯрда. 5.5 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидор, баня, подвал, даруну беруни хона штукатур кардагӣ тайёр, кори электрикиш кардагӣ тайёр, бетони гирди хона рехтагӣ тайёр, сементблок ҳаст, фақат гирифта мечинед халос. об свет ҳаст. нархаш бошад 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. то роҳи калон 200 метр роҳ аст. 40 дарахти мевадиҳанда дорад. дару тиреза часпондагӣ. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.